салом алейкум тамошобинои сазер назарин саломатиҳо хуба я намуд ванклифтои фасон омадай дар ҷои апай зумрадира бинен аҷоиб хушрӯйҷа чанд моделиш омадагай ҳозир модел да бо мепӯшонем мебинен духтарон нархошам нархҳои беҳтарин бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза сеюм қатор ҷои апай зумрад интихоби хеле зиёди анам хеле босои фасон куртои хушрӯ болопӯшои фасон ҳамаш новинка инчунин расп продажаҳои беҳтарин шуморо интизорай дар имрӯза навор боварӣ дорам то охира тамошо мекунен маъқулиётона метавонен ки дар ватсапшон партоен чизе намефаҳмед нависеншона шумо да бо пурратар ҳамаша мефаҳмонанд валин моделе ки ҳаст духтаро анамихел ванклифтои хушрӯ ира бинен ҳам қафасонаи пеш и цвет дора бо расветка дора инаи сиёшай баъд анаи савзшай духтаро бинен ҳам хушрӯвай ина касседа дар корай сангчоша бинен чихе хушрӯвай и размерош чихе лай духтарако бовар кунен апай зумрад ҳамин қадар либосаи хушрӯ вардагиа то охира тамошо кунен ҳамаша нишон метиҳем нархаш чандаира 280 сомон дона да тамошобино ягон ҷо рафтанда ҳамин қадар варианти хушрӯвай ира бинен чихе фасончаяй мана 280 сомон дута расветка дора размеро ҳастая мана беҳтарин диден то 58 бо размер будай духтаро марҳамат нависен дарав доставкатон кунанд ё ки хитон биёен остиноша бинен и сангчоша бинен охиям қахшрай материалаш королевский велюра королевский велюр анаи ванклифто ба хушрӯ духтаро ҳози ванклифт ҳама чизаш мода шидагай чи обув чи мисол тилло бижутерия чизаш боша анами модели ванклифт мода шида ина кирташам апай зумрад шумода овардай ҳам қа хушрӯ 280 сомон то 58 размер ҳастай 48 то 58 размер ҳастай ина расветкоша бинен қа цветои хушрӯ ина шоколад мишам воима духтаро ина сиёша бинен сиёҳ сабзи талха барг бардовӣ баъд шоколаднови цветои фасони баъд дора ина кадом цветиш дар корайтона бигирен даррав суратча партоен доставкатон мекунанд материалаш королевский велюр аҷоиб хушрӯ ягон ҷо рафтандаям хушрӯ метова бинен охи чихе фасонакан киртаи ромбик омадай духтаро глои ромбик аҷоиб хушрӯ ина марҳамат хоҳишмандо метавонен дархост кунен нархшон 200 чандай 250 сомона ягон ҷо рафтандамам қахшучае ки ҳозир ман шумода нишон метам ина пешакша бинеда чихеле духтаро пешаш замок дораву стойка варадник сангча дор марҳамат ина диден чихе аҷоибай фасонай нархшон 250 сомон айчилаш то 58 размер ҳастай материалаш королевский велюр духтаро омада наметонед нависен дарав доставкатон мекунанд расветкошта гап нест айпеш фасони бадай духтаро яркияй анаи чашми зулайхора бинен духтаро чихе хушрӯ ё пашиви дубаян марҳамат материалаш королевский велюр нархаш 280 сомон беҳад фасонай ҳама цветош ҳастай иҷада фақат 4 цвет чая лекин шумо нависен суратоша мепартоянд размерои 48 то 58 ҳастай марҳамат пеши апай зумрад биёен беҳтарин моделаш мода овардагиай сиёша бинен чихе воима метова чихе багатияй хушрӯвай марҳамат инаи цвети фисташки бишам фасонай диден омада наметонед нависен даррав доставкатон мекунанд бо касе ки оптоби мегира оптобиш бо арзоная марҳамат нависен духтарако тамошобино анами намудша ман шумода 1,5 нишон дода будам ки бори дубай ина апай зумрад шумода копия люксша овардай марҳамат 350 сомон ози вайша нишон тим сангчоша нишон тим мирабинен чихе хушрӯвай ина чанд цвет дора нархаш 350 сомон королевский велюр материалаш марҳамат хоҳишмандо бо биёен айпеш бо катихчонам суҳбат шавен бо нарх наво кунен метавонен бо процент хичона ира санга диден чихе хушрӯвай духчам аҷоибот фасонакай болои кирта пуштагай модел барои ҳамон қахшуда наметова лекин аҷоиботай хай мефаҳмем рӯз хунукай хулоса намихел духтарако касе ки халатгирай марҳамат апай зумрад халатои фасон гучиёи
کپیالوکس آوردگان 250 سومون مرحمت اینه цвечам аст апай зумрад модели новинка гуфтани будам модели нав ёфтай ина нигоҳ кунен чӣ хушрӯ марҳамат аҷоибот фасон даётон боша ами гучирамаш мода 500 сумаша видео карда будам ин авози копиалюксш 250 сумаш омада беҳад хушрӯ дигар цветашам аст касоне ки оптови мегиран оптовиш бо арзонтара дихтаро марҳамат ина сиёҳуш ҳастай шоколадновиш ҳаст ина нигоҳ кунен цветаш чихо хушрӯай ҳамаш фасон сангош ҳамаш тоза хушрӯ мана касе ки опт мегира оптовиш бо арзонай тамошобино марҳамат нависем ай моделам хушрӯа духтаро нигоҳ кунен аҷоибот пашиви дубай халатҳои фасон дар ҷоя пайзумрад ина кадомеш махлутон мешава королевский велюрай материалаш нархаш 250 сомон дидена духтаро 250 сомон успет кунен ай пеши янамуд фасон ай бо ай пеши биён через мекунен арзон мекунен диден духтарако ҳаме ки омаден аз номи канали мо ҳатман гап занен арзонтон мекунан яна ин модели навад бинен иҷадам хушрӯ размеро ҳаст хулас нависеншона ина духтаро касе ки кардиган пурсидагӣ буд сезонаш омада ин апай зумратам шумода овардай мана имрӯз хунук кишид дарав апай зумрат шумода намхе кардиган овард нархаш бо беҳтарин нархая 250 сомон мехдора капшондоракай ҳатман биёен тамошобинони азиз ҷои апай зумрат 250 сомон ай 48 то 58 размер аст марҳамат ана ёра боша арзони арзон кард апай зумрат нигоҳ кунен 180 сомон духтарако успет кунен ҳамаи цветош ҳастай 280 кам набуд ина ҳозир барои шумо подписчикони азиз 180 сомонишдагаи нависен бо ҳамроҳи хичонам суҳбат шавен касе имконияти омадан надора хичон доставка мекунанд ино тугмош кушода намешавад духтаро киртаяй абманка стилои дубай марҳамат духтаро аксияи калон дар ҷои апай зумрат нигоҳ кунед инами киртои фасони хамилён шарфошон кати нархаш 130 сомон штагай мана 280 сомона 130 сомон штай бо инам хеле шарф дора катиш шарфои калони хушрӯай бо ана ёям ҳамаш распродажа ё чанд сомон распродажа ёям 130 сомони расветкои ҳамияи духтаро шарфошон кати ира бинен чихи хушрӯ ина инош 100 сомон киртош марҳамат ҷои апай зумрат бозори корвон ё чанд сумаи хушрӯ ира бинен духтаро чияй материалаш ва ира бинен қафасон 100 сомон духтарако биёен ина сериш ҳастай ина дигарош ҳастай ина 100 сомон марҳамат биёен бозори корвон тарафи тилло бозор 12 дарвоза сеюм қатор ҷои апай зумрат инаи тигр чияй 150 сомон кадем духтарако ина пашиви дубай абаяи фасон нархаш 150 сомон фасонира диден хай як бор биненда духтарако ай пеш аҷоиботай мана нархаш 150 сомон ранги рамо 1000 сумая марҳамат хоҳишмандо биёен ай пеш бо ҳамаша ба ҳазур тамошо кунен рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар нависеншона ира бинен фасон будая я бая иҷа дар распродажа бисёрай аями 100 сум сар меша ина кирташам хушрӯ ина 150 сомон хулас бисёрай надиден кадомеша мегирен беҳтарин нарх кати пешниҳод шудестай омада бо ай пеш хитон тамошо кунен инаи болопӯшак чанд сумай 80 сомон инаи киртоо 100 сомон болопӯш кирта 100 сомон марҳамат бисёрай интихоб нависен